салому алейкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодаед. инҷа шаҳри Реутова мебошад ва соли нав 3 рӯз шуд гузаштагиша. имрӯз 3 январ мебошад. дар ҳамин тӯли 3 рӯз ҳамин майдончада ҳар рӯз одамо ҷамъ мешаванд, гӯё ки 3 рӯз шуд соли нав ҷашн мегиранд. ҳолиам ҳамун салют, хлопушка, ҳолиам короче соли навай. дарҳо одамо дар поҳошон рост намегарданд. ай ҳар тараф омадестанд. ҳамин бега шуда ки омад инам инҷа тӯб мешавад. рӯзи якум консерт буд, рӯзи дуюм хай ҳеҷ гап набуд. ана ина ирӯз сеюма. ирӯз кам тарак ҷамъ шунен, намедонам ирӯз чӣ гап мешавад. ҳамихели ҷоҳо дар ҳамин шаҳраки Реутова 1 2 5 6 ҷошда ҳаст. якам хеле ҷамъ мешаванд одамо. ҳозир насиб боша ман ина як ҷоша 3 ҷои дигаша барои шумо нишон метиҳам ки бисёр мардум ба як таби баланд тантанавор соли нав ҷашн мегиранд. ина хеле раҳода чизои хушрӯ мондагиам. шаво бегаҳо мебурӯӣ аҷоиб айда. дӯстони азиз, мехоҳам дар бораи ҳамин шаҳр каме ба шумо маълумот диҳам ки ин шаҳр дар наздикии метро Новокасино қарор дорад ва яке аз шаҳрҳое мебошад ки тоҷикони бисёр дар инҷа зиндагӣ ва кору фаъолият мекунанд. асосан тоҷико дар инҷа чойхона доранд. қариб ки дар ҳамин шаҳраки Реутова тахминан 6-7 ҷода чойхони тоҷикӣ мебошад ки уҷа ҳастаи таомҳои миллӣ, хурутоб, ош ва ҳамун чихе ки таомҳои миллӣ дар Тоҷикистон ҳастад, дар ҳамин ҷа ҳам ҳастад. дӯстони азиз, ҳозир мо ба як ҷамъомади дига мерем ки дар он ҷо ҳам дар ҳамин соли нав одамон бисёр ҷамъ шуданд. мане хеле арчаҳои хурду бузург дар ҳамин шаҳр қариб ки дар ҳар як кӯчаҳош дида мешавад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мо гуфтагӣ будем, ҳозир мо мерем як ҷои зури дига ҳаста, уҷа ҳам нишон метиҳем. короче ин ҷои зури мо номаш Каратай. ҳамин ҷадам консерт буд шаби соли нав. хушрӯ ҷашн гирифтанд соли нава. хай ин ҳамин одамое ки дар ҳамин гирду атроф зиндагӣ мекунанд, ҳаминои ҷо омадагӣ буданд. ҳамин хеле ҷоҳои хушрӯ буд. арчи солинавӣ ҳолиам кор кардед, сол накандед. соли нав соли 2021 ҳам хай омад. дар ҳамин соли 2021 хай дуо мекунем ки худо ба мушкилоти бандагонаш раҳми бандаҳои муъминаша бихӯра. хай дӯстони азиз, як ҷои дигаш мондагиай. ҳозир унҷош тамоман зури бадай. ҳозир мерем унҷошам сиёмка мекунем, баъд нишон метиҳем. дӯстони азиз, нами беҳтарин ҷое ки ҳозир мо омадем, мерем аз наздик нишон метиҳем. тамошо кунедтон чӣ хел ҷои зуру бо фароғат ай. ина дӯстони азиз, чӣ хел картинки хушрӯй айда. ина инҷа чойхони тоҷикон. инҷа чойхона 6-та 7-та як арасот чойхона. як арасот чойхона дар инҷа. хуб дӯстони азиз, инами сеюм ҷое ки буд ки мо ваъда кардем ки нишон метиҳем.
اینا نشون میتیم شاوزیر خلاصه بهترین جای بهترین. دوستان عزیز علاقه ما در سال 2021 قرار داریم و برایتون تمنا دارم که چی ارزوهایی که در سال 2020 برایتون عملی نگشت بگذار در سال 2021 عملی بگردد و این سالی که کم ترک برای ما مهاجران سال دشوار بود بگذار همه این دشواری ها برطرف گردد. خلاصه بهترین سال رو برایتون تمنا دارم. خیلی که ما شما می‌دونیم علاقه امروز 3 ینوار سال نو هم در آمد و تا با آخر سال نو برای همه شما بردباری خونم، بردباری دوستان عزیز سربلند و خانه آباد باشید. خیلی که دیده ایستادیم عین حال در اینجا سال نو دوام دارد. 3 شام می شود که سال نو در اینجا جشن میگیرن، سالیوت میزنن، سالیوت خلاپوشکای کربنات پربنات همش زده ایستادن.